дар доираи баргузории озмуни ҷумҳуриявии сайри гули лола ва дар рӯзҳои таҷлили наврӯзи байналмилалӣ ҳунармандони театри мусиқӣ масакавӣ ба номи ато муҳаммадҷонови шаҳрибохтар баҳри сокинону меҳмонони маркази вилоят базми баҳориро таҳти унвони наврӯзи шодиовар пешкаш намуданд. саҳни театри мазкур ки бо гулҳои рангоранг оро дода шуда буд, чорабинии идонаро боз ҳам зебу зиннати дигар мебахшид. дар ин рӯз аҳли эҷод бо ҳунару истеъдоди хеш анъанаҳои хоси наврӯзиро аз қабили гӯштингириву бандкашӣ, байдбараку рақсу сурудхонӣ ва густурдани хони наврӯзӣ инъикос намуданд. боиси ифтихор аст ки имрӯз бо пешниҳоди пешвои миллат имрӯз ҷашни миллии ниёгони мо ҷаҳонӣ гашт ва мо имрӯз ҳунармандон дар тамоми гӯшаву канор ҳамеша бо як рӯҳия, бо як илҳом, бо як санъати баланди касбӣ ин ҷашнро истиқбол мегирем, ҷашн мегирем ва мегӯем ки биё баҳор, биё баҳори босафо, биё баҳор, биё баҳори пок сози ғуссаҳо. яъне ки дар ин баҳор ҳама ғуссаҳоро аз дил меронем ва истиқбол мегирем накҳат, сафо, нур, рӯшноиро ва ба сӯи шукуфоии ватан, ба сӯи ояндаи дурахшон ҳамеша моро раҳнамун месозад ин нафас, ин наво, ин гулҳои зебо ва ин шукуфтанҳо. ба андешаи ҳунармандон омадомади баҳори нозанин ва ҷашнгирии наврӯзи хуҷастапай дар қатори намояндагони касбу кори гуногун ва дигар идораву муассисаҳо эшонро низ дилгарму рӯҳбаланд ва дар эҷоду ҳунарашон рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. дар ҳақиқат баҳори нозанин бо ҳама ҳусну тароваташ ба дилҳо шодиву фараҳ ва меҳру садоқатро нисбат ба ватани биҳиштосоямон зиёда мегардонад ки ин ҳамаро аҳли ҳунар дар суруду таронаҳояшон тараннум намуданд. баҳриддини эмомиддин Фирӯз Қурбонов, вилояти Хатлон, махсус барои барномаи таҳлили хабарии Иттило.